ҳамдиёрон азиз, мо қарор дорем дар шаҳри Самарқанд боғи Ҳоҷи Бобо ва киштикори пиёз ба таври оби қатрагӣ ва шинондани кӯчати пиёз фикр мекунам, коридан не инҷа ба Ҳоҷи Бобо ин пиёза шумо инҷа ба накоридед, фикрам ба ҷои дигар ба корида инҷа оварда кӯчат кардед, намехел? Як қисмаша. Ман ҳаминҷа ҳозир дисагитон дани бобо будагия пас ба парниккада корда сони инҷа көчондем. Ман дани дарахт ба техникам даромда намтонад. Сони дастки кордагиш 100% размер ба ҷошпа мекорад. Размер ба. Ман шумо боз бо якши нишон медиҳам. Скандарака. Ӯро ба аппаратчи кордаги баъд аз аппаратча хатош ба бод кита кордем. Зич шудагиша ягона кард. Ягона кард. Инам эконом, инам осони кор. Вай сали арзонтар меғалтад меҳнат. Аппарат хати. Аппарат ки. Трактор ме аппарат. Аппарат дастаки тракторча каресо сохтаги. Ҳамон ки кашулакада 4 қатор кордем бурдам. Сони ваям Скандарака нишон медиҳам. Ман ҳамин боғама. Ҳозир акун ҳозир аввал пиёза та охира гап занем. Ҳамдиёрони азиз, мана бинед пиёза чӣ хишондагӣ растояниша 10 сантиметр меен Ҳоҷи Бобо? 8 сантиметр 10 сантиметр байни пиёзо. Пиёзо ягон ҷода дута байни якдигари нест. Дидед? Ана Ҳоҷи Бобо дар бораи обаш гап занед. Ин оба қатрагӣ мондед. Ин фоида дорад ме оби қатраги пиёза? Албатта. Фоидаш аст. Ин зӯраш ҳамин. Зӯраш ҳамин. Зӯраш ҳамин. Вай ҷое ки об медоштагитон замина якимаш қотӣ мекунад. Сахт мекунад. Сахт мекунад. Сахт мекунад. Шушта мебарад. Анам ту. Сони ина шабба об медорад мөлтар мен капелния. Ана ин шабба об доштаги. Ина хушова кайсен. Алафои бегонаша кита одайсен. Ин пиёзи тирамои, а? Ина духтаро ҳозир мебрафтагитон бинетон. Онҷа ҳаст хушова чо. 50 духтаро омда. 50 духтар. Ана хин алафаш буд. Ана тозака биромасе. Ин фоидаш калонаш якумаш озиқашам тагашам мерод. Намешам доштам истодем. Вай об якҷоя зер мекунад, якҷоя об вай мекунад. Пас мекунад. Мекунад. Якта обчи кетма қати намегардад. Инҷа сарсониша намегетми. Сарсониш. Мегиронад якта гиронда мӯриди чайлаша мешинад дам мегирад работ. Чой гирифта, чой хӯрда. Баъд аз 2 соат омда хабар мегирад. Намаш чутиктаги. Кам бошад бо 1 соат 1.5 соат метиҳад. Анам хайн. Саргардониш нест. Нест. Сарсониш нест. Сарсониш. Ҳамдиёрон азиз дидед. Агар ман ин чизош агар як буродагар шиланчеш мабода буродагар ин ҳамзамоти улам мекунад. Як чағздагиш. Пайваст карда мерад. Пайваст карда мерад. ҳамдиёрон азиз дидед ана ҳамон ҳавз аз ҳавз буромад мотор дар мегирад. Насос қати кашида мебиёрад. Ман ҳамон трасса қати атраса ҳар як ҷӯяда рафтудааст. Ана ку роҳат кардед ме. О ин камхарҷ яхел подписчико меган як қимат труба мера. шланги ин 30-40 дирҳамаи охи метраш. Ҳамдиёрон азиз инқадар меҳнат эконом мешавад. Инқадар замини шумо фоидааш мемонад аз шумо. Нуриёи минералитон эконом мешавад, обтон эконом мешавад, светатон эконом мешавад, пули об чӣ наметея, обан намемоне. Ҳоҷи Бобо, шумо мана партофта наравед? Партофта рафтам свет. Инҷа гелоса гӯяд ки гелос шинондед, ман мебинам ҳар як 3 метр байни 4 3 ҳа. Чӣ намуд гелос шинондед? Гелоси мана ин ки мо додаги будам. Кадом гелос собирака? Ина ҳозир ду хел кутуд вайда акмал ки мо. Яктеша. Лапинсускина. Лапинсускина бина чӣ хел нашномояш беҳтарин. Ина ҳоли зелёни абрезка мекунед ме? Худохар мана ин кас чиго накун агроном. Собирака. Собирака зелёни абрезка мекунед ме ҳоли? 30 сантиметр ҳамин осонет кутек будам. аз сабаби дер об додагишон навдоя дарозеш 70 сантиметр нарасидааст. ҳоло мумкин не ина абрезка кардан. ҳоли мумкин не. Ино салакак дер об додан дер калон шуда? Лекин нашномояш ҳозир хуб шуда? ҳозир бе. Нашномояш бе буқача шуда рафтодааст. Инҷа шуд чӣ хели себ? Pinky Lady. ҳамдиёрон азиз, мана ба Ҳоҷи Бобо умри дароз металабем аз даргоҳи Худо ва шумо барори кор. Ҳоҷи Бобо бигзор дастатон дарда набинад. Баракат ба шумо, файзу баракат ба шумо резад дар хонадони шумо. ҳамдиёрон азиз, мана инҷа мана ҳамин Ҳоҷи Бобо акин куҷо ҷиғ зад ки мана бинад хай омадем Ҳоҷи Бобо зиёрат кардем аз номи тоҷикистониё. Мана деҳқониҳояшо дидем, деҳқониҳои замонавӣ. шумо ҳам ҳамин хел замонавӣ боғ кунед. Дар Тоҷикистон ҳоли ман
ҳамин бульдозер бурин тела карда шудем ки ҳамин хеле имкониятон ҳамин ақафо тела карда шудем халқа ки ҳамин корро кунед ва ҳамин наворои ман барои шумо дарс аст ки шумо чӣ хел боғ кунед чӣ хел аз замин пул ёбед мақсади асосии ман пул кор кардани шумо ҳамдиёрани азиз дар паноҳи худо бошед ҳам маъқул бошад як лайк монед агар қин бошад майлаш ҳеҷ чӣ нанависед худо нигаҳбони шумо бошад.